як пажӯҳиши коршиносони амрикоӣ мегӯяд, ки аз миёни ҷумҳуриҳои собиқ Шӯравӣ, Тоҷикистон ва Туркманистон майли камтаре ба Ғарб доштаанд. Маркази стратегии тасмимҳои сиёсиву дипломатии воқеъ дар Вашингтон бо нашри пажӯҳише гуфтааст, Тоҷикистон ва Туркманистон барои ҳамгироӣ бо кишварҳои ғарбӣ таваҷҷӯҳи зиёде надоранд ва дар муносибат бо Ғарб аз эҳтиёт кор мегиранд. Пажӯҳиши маркази стратегии тасмимҳои сиёсиву дипломатии воқеъ дар Вашингтон тоза нашр шуда, дар он тамоили 14 кишвари пасошӯравӣ ба ҷуз Русия ба Ғарб мавриди таҳлил қарор гирифтааст. Муаллифони пажӯҳиш гуфтаанд, дар миёни 14 кишвари пасошӯравӣ аз ҳама бештар мамлакатҳои соҳили Балтика ва Гурҷистону Украина тамоили бештаре ба сӯи Ғарб доранд. Дар дузинаи охири ин феҳрист исми Тоҷикистон ва Туркманистон ҷой дода шудааст. Дар пажӯҳиш аз Тоҷикистон ба унвони кишваре ном бурда шудааст, ки дар он афкори рускароӣ бештар афзалият дорад. ҳеҷ як аз ҷонибҳо дар Тоҷикистон ба ҳамгироӣ бо созмонҳои ғарбӣ даъват накардааст ва изҳороти сиёсатмадорон дар ин замина хеле муҳофизакорона аст. Аз соли 2015 сиёсати хориҷии Тоҷикистон ба ҳамкорӣ бо кишвари иттиҳоди давлатҳои муштарак авлавият медиҳад, омадааст дар гузориш. Муносибат бо Русия дар меҳвари сиёсати хориҷии кишвар қарор дорад. ҳамзамон раҳбарияти Тоҷикистон талош мекунанд муносибатҳо бо Амрикоро беҳбуд бахшад, омадааст дар гузориш. Муаллифони пажӯҳиши маркази стратегии тасмимҳои сиёсиву дипломатии воқеъ дар Вашингтон ҳамчунин гуфтанд, саҳми кишварҳои ғарбӣ дар тиҷорати Тоҷикистон ночиз аст. Тоҷикистонро дар ҳоле ба рӯйхати кишварҳои камтаваҷҷӯҳ ба Ғарб ворид карданд, ки кишвар дар муносибатҳои берунаи худ сиёсати дарҳои бозро пеш гирифтааст. Мақомоти тоҷик борҳо гуфтанд, ки барои ҳамкорӣ бо ҳамаи кишварҳо омода ҳастанд ва ин стратегияи дарозмуддати ҳукумат мебошад.